мизони андеша. таҳлилу баррасии мавзӯъҳои рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ дар радиои Фарҳанг бо зебаршоҳи Уктамшоҳ. салом сомиёни арҷуманди радиои Фарҳанг. ҳамасола бо фаро расидани фасли баҳори нозанин ки табиат аз нав зинда мегардад, ба истиқболи мо иди аҷдодиамон наврӯзи оламафрӯз меояд. бояд қайд намуд ки иди наврӯз дар худ расму оинҳои нозуку хосро доро мебошад ва дар минтақаҳои алоҳидаи Тоҷикистон, ватани азизамон, ин идро аксар вақт бо баҷо овардани суннатҳои гуногун таҷлил менамоянд. шунавандагони арҷуманд, мо ба студияи радиои Фарҳанг номзади илмҳои филологӣ, омӯзгори донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур Аҳмадшоҳ Чурғосиевро даъват намудем, ки вобаста ба таҷлили иди Наврӯз ва суннату оинҳои маъмули он дар водии Зарафшон суҳбат намоем. зеро то ҷое иттилоъ пайдо намудем, вобаста ба мавзӯи мазкур устод як мақолаи муфассал низ ба таб расониданд. марҳамат, риштаи сухан ба шумо. наврӯзро дар минтақаи Зарафшон чӣ гуна ҷашн мегиранд? дар воқеъ наврӯзе ки аз муҳимтарин ҷашнҳои миллии аҷдодони мо ба ҳисоб меравад, ки мардумро муттаҳид мекунад ва дар рӯҳияи якдигарфаҳмиву ваҳдат ҳидоят мекунад. ба он маъне ки дар ҷашни наврӯз мардум гирди ҳам мебиёянд, дастархон мегустаранд ва бо ҳам шодмонӣ мекунанд. ва гузаштагони мо чунон ки аз сарчашмаҳо бармеояд, дар як сол 60 рӯзро ба хотири ҷашнҳо таҷлил мекарданд, хурсандӣ мекарданд ва шодӣ дар фарҳанги форси-тоҷикӣ ҷойгоҳи махсуси худашро дорад. воқеан Зарафшон ба қавли донишмандон маҳди фарҳанги тоҷикӣ маҳсуб меёбад. дар ин ҷо ҷашни наврӯз суннат ва анъанаҳои хоси худашро дорад. мардуми ин минтақа як моҳ қабл, яъне шурӯъ аз моҳи исфанд, ба истиқболи ҷашни наврӯз омодагӣ мебинанд ва баъзе суннатҳои хосро анҷом медиҳанд. аз ҷумла хонатаконӣ ҳаст дар ин ҷо, ки як моҳ қабл аз наврӯз хонаҳоро тоза мекунанд, сафед мекунанд ва зарфҳояшонро мисин мекунанд. ва умуман чуноне ки дар адабиёти мо ҳам дарҷ гардидааст, сафедӣ ин рамзи наврӯз аст ва либоси сафед ба бар кардани гулдухтарон, сафед кардани хона, зарфҳоро мисин кардан ва қалбҳоро асма муҳимаш рӯшан нигоҳ доштан, ин рамзи сафедӣ ва наврӯз аст, ки аз тарафи дигар ин покизагии инсонҳоро ифода мекунад. ва ҳамин хонатаконӣ дар минтақаи Зарафшон қариб 5 рӯзро дар бар мегирад, чунки дар як сол ки хонатаконӣ ки ҳаст, бисёр бо ҳафсалаи том мардум дар омади наврӯз омодагӣ мебинанд ва хонаҳошонро аз чангу ғубор тоза мекунанд ва ҳамчунин кӯшиш мекунанд, ки андешаҳояшон ҳам созгор бошад ва дили нияташон ҳам пок бошад. ва аз ҳама муҳимтар, масалан, калонсолои он водӣ ба хурдсолон насиҳат мекунанд, ки агар кинаву адовате нисбати ягон шахс дошта бошанд, ин кинаву адоватро бахшанд. яъне ин аз суннатҳои хоси наврӯзӣ аст дар он минтақа ва дар дигар ҷо ҳам. албатта ин аз суннатҳои хоси наврӯзӣ аст, ки бубинед, ки ин суннат ҳатто алайҳи мафкураҳои ҳоким, гӯям ҳатто арабҳоро мафтун кард, ки онҳо дар баробари мардуми мо наврӯзро ҷашн мегирифтанд ва бисёр анъанаҳои моро сарфи назар карданд, ҳатто кӯшиш карданд, ки барҳам диҳанд, аммо ба ин ҷашнҳои инсонсози мо нарасиданд, чунки ин ҷашнҳо дар батнашон бисёр суннатҳое ҳаст, ки инсонсоз аст. ва ин ҳаст, ки аз хонатаконӣ дар водии Зарафшон шурӯъ мешавад ва дигар суннате ки пеш аз наврӯз дар водии Зарафшон истиқбол карда мешавад, ин як суннат ҳаст, суннати наврӯзӣ, ки мегӯянд, ки оби раҳмат. яъне оби раҳмат кӯшиш мекунанд, ки оби раҳмат дар рӯзи душанбеи аввали ҳафта биёяд, чунки дар оби раҳмат ин ҳам поксозӣ ҳаст. поксозии манзил, умуман поксозии тамоми гирду гӯша ва назди ҳавлӣ. агар дар оби раҳмат дар рӯзи душанбеи ҳафта мебиёяд, агар ки борон борад, мардум бисёр шод мешаванд, чунки борон яъне ки барои сабз гардидани табиат мусоидат мекунад ва ҳамчунин боронро шӯяндаи гуноҳҳо медонанд.
мешаванд. мардум дар пиндори онҳо шӯяндаи гуноҳҳо ҳаст. ва аҷибаш ҳамин ки дар рӯзи душанбе оби раҳмат аст ва дар рӯзи чоршанбеи ҳамин ҳафта рӯзи наҳсу аҷуз мегӯянд. яъне дар он рӯз ба поксозӣ ва ҳатто кӯдакон ба бозӣ сахт машғул намешаванд. яъне ин дар андешаи онҳо ҳаст ки чанд соли қабл ҳам мушоҳида мешуд. ва ин оби раҳмат аз куҷо сарчашма мегирад? ин оби раҳмат, ин анъана дар Самарқанд буд ва мусаллам аст ки Самарқанд ва Зарафшон умумиятҳои зиёд доштанд, чунки Самарқанд ҳамчун гаҳвораи фарҳанги тоҷикон маҳсуб мешуд. ва оби раҳмат дар Самарқанд чӣ гуна таҷлил мегардид? яъне ки дар рӯзи оби раҳмат мардум ба назди кӯлҳо ва рудҳо меомаданд, шустушӯ мекарданд, яъне худашонро покиза нигоҳ медоштанд. аммо дар Зарафшон дигартар аст. мардум албатта ба корҳои шустушӯӣ даст мезананд, ба покиза кардани атроф даст мезананд, лекин дар Зарафшон обозӣ кардан ё ғусл кардан дида намешавад. яъне ки ҳамин сарчашмаи оби раҳмат шояд аз Самарқанд шурӯъ мешавад ё шояд ҳамин фарҳанг интиқол ёфт ба Зарафшон, чунки дар гузашта мо хуб медонем ки Зарафшон яке аз манотиқе буд ки ба Самарқанд дахолат мекард. ва дигар чизе ки ҳаст, чуноне ки ман гуфтам, наҳсу аҷуз ҳам рӯзи чоршанбе ҳаст ва дар ин рӯз мардум ки қариб ба ягон кор машғул намешаванд. ва дигар чизе ки пеш аз Наврӯз шурӯъ мешавад, ин бозиҳои наврӯзӣ ҳаст. бозиҳои наврӯзӣ дар Зарафшон албатта кӯдакон зиёдтар ба бозиҳо машғул мешаванд. бодбаракбозӣ ҳаст. бодбаракбозӣ ҳам кӯдакон сахт машғул мешаванд. аҷиб ҳаст ки вақте ки кӯдакон бозӣ мекунанд ва бисёр хоҳиш мекунанд ки шамол пайдо шавад ва як таъбири зебо ҳам доранд: ҳайдар рафт шамол биё, ҳайдар рафт шамол биё гуфта бо ҳам садо мекунанд то ки шамол биёяд, бозиашон авҷ бигирад. бодбарак чӣ гуна сохта мешавад? аз чӣ сохта мешавад? сохти бодбарак албатта аз чӯби борикии сафедор ё бет сохта мешавад ва бо клей варақҳоро насб мекунанд ва фанерро сурохӣ карда мечаспонанд ва ин як сохти махсус дорад ки бодбарак бо худашон мегӯянд бодбаракҳои якқуша, дуқуша, ки албатта сохти махсус дорад, лекин бисёр ба авҷ ин бозӣ шурӯъ мегардад ва кӯдакон бисёр хурсандӣ мекунанд. ва бозии дигаре ҳаст ки калонсолон ҳам ба ин бозӣ машғул мешаванд. бозии махсуси наврӯзӣ дар Зарафшон килаку даста мегӯянд. дар дигар минтақаҳо чилик дангал ҳаст ва бо номҳои дигар ишора мешавад ва ин бозиро бозии килаку даста мегӯянд. ва ин бозӣ ҳам ман мушоҳида кардам ки дар Зарафшон тарзи махсуси бозӣ ҳай аз дигар минтақаҳо фарқ мекунад. масалан дар Зарафшон ин бозӣ тамоман фарқ мекунад ба он маъно ки дар ин ҷо се давр ҳаст ва даври якум ҳаст, даври дуюм ҳаст, даври охир ҳаст ки масалан чақ ё даст мекунанд ва ин бозӣ бисёр розу рамзҳои худашро дорад ва бисёр давомнок аст ки дар Зарафшон тартиби бозӣ аз дигар ҷоҳо ба куллӣ фарқ мекунад. хеле хуб. ва дигар анъанае ки дар Зарафшон то имрӯз роиҷ аст ва ин барои ба ҳам омадан ва муҳаббати наздики инсонҳоро ки ифода мекунад, ошбаракону нонбаракон ҳаст. ин ошбаракону нонбаракон ду рӯз қабл аз сайри наврӯзӣ шурӯъ мешавад. як рӯз нонбаракон мешавад ки мардум кӯдакҳо ба хонаи ҳамдигар нон мебаранд ва ин пухтани нон ҳам як ид аст, чунки дар деҳкадаҳо занҳои калонсолро фарёд мекунанд ба хона ва занҳои калонсол фотиҳа метиҳанд. хамири кулчаи соли навӣ шурӯъ мешавад ва дар ин ҷо вақте ки кулча пухта мешавад, як рӯз кӯдакҳо ба хонаҳои ҳама мардуми деҳа нон мебаранд ва аз онҳо бар ивазаш нон мегиранд, мебиёранд. яъне табдили кулчаи соли навӣ мешавад. ба хонаи ҳамдигар мераванд, сари соли наватон муборакбод мегӯянд ва соҳибхоназан ҳам сари соли нави шумо низ муборакбод мегӯяд ва яке кулчаҳои онҳоро мегирад, ба инҳо ба ивазаш кулча медиҳад. ин якум рӯз мешавад. дуюм рӯз ошбаракон мешавад. ҳамин ошбаракон ҳам бисёр ба тантана мешавад ва вақте ки ошбаракон мекунанд, албатта кӯдакон ҳатто дар кӯчаҳо калонсолон ҳам мешинанд ва онҳоро муборакбод мегӯянд. ин ошбаракон ҳам ба хонаи ҳамдигар ки дар маҷмӯъ дар Зарафшон ин номи ошро суюқ мегӯянд ки туппа ҳаст, умоч ҳаст ва намудҳои дигари суюқ, яъне сустӣ ҳаст ки худашон ҳам хеле ном мебаранд. ин қоидаи махсуси худашро дорад. бояд ҳар кас аз хонаи худаш барад, ба хонаи дигарҳо тияд, боз биёяд хонаш, боз барад аз оши туруши худаш. ва баъзе кӯдакҳое ҳастанд
که مثلا تنبلی میکنن، از یک خانه آش میگیرن به دیگر خانه برده اما خیلی عوض میکنن. و در جریان همین آشبارکان و نانبارکان یک بازی زیبای از جانب کودکان هم صورت میگیرد که میگن آشی آشکان. و آشی آشکان معنیش همین که کودکان جمع میشوند و در همون ظرفایی که مثلا همون آش رو دارن، آش یکدیگرشون رو مثلا میآشامند. کسی که زیادتر آشامد تمام خوراکای دوستانش رو به وی تحفه کرده میشود. یعنی یک بازی هست که البته در بطن خودش این هم رمز شادی است، هم رمز محبت است و هم رمز نزدیکی کودکان است. بسیار جالب. این عنعنه یعنی آشبارکان و نانبارکان مثلا شروع می شود و در زرافشان پختن سومالک هم یک ایده خوب است که این یک هفته قبل می شود و ما میدانیم که سومالک این خوراک خاص نوروزی است که در تمام مناطق جمهوری تاجیکستان پخته می شود و در وادی زرافشان بیشتر زنهای کلانسال سری دیگ جمع می‌آیند، از شب تا سحر با پختن سومالک مشغول می شوند و در هر یک کوچه پخته می شود. یعنی این سومالک به طور عمومی پخته می شود و بعدا تقسیم کرده می شود. بعد یک عنعنه بسیار زیبای دیگری هست که نامش رو دودبرویان میگویند و هر نفر شب دودبرویان میگویند پیش در زرافشان هم خیلی عنعنه هست و هر یک اولاد پیش سر اولاد جمع می شود. یعنی از همه کلان موسفیدانه که هستند و البته غنیمت که هستند، هر یک اولاد و هر یک کوچه که هستند پیش سر اولاد همون شب در خانه او جمع می‌آیند و خوراک‌های خاص نوروزی میپزند. در اونجا موسیقی می شود، شیرینگویی ها می شود. یعنی یک 2-3 ساعتی فراغتی که بسیار صحبت‌های گرم و صمیمی صورت میگیرد و این را نامش را دودبرویان میگویند. یعنی شاید معنی دودبرویان هم همین باشد که باید که همون شب از مورین هر یک ساکن دود براید از مورین. وسیله به هم آوردن خویش و تباران است. البته این بسیار مراسم زیبا هست، من فکر میکنم، چون که ما هم در این مراسم شرکت ورزیدگی هستیم. بسیار مراسمی هست که چنانه که من در بالا قید کردم مردم را به هم میآورد، مردم از یکدیگر با خبر میشوند به این واسطه. بعد مراسم دیگری که الکی نوروز شروع میشود در زرافشان سیر نوروزی هست و در سیر نوروزی در زرافشان اصلا 5 روز ادامه مییابد و عجایب این که این عنعنه هایی که در زرافشان در نوروز جشن گرفته میشود ما در شهر در عید قربان و رمضان مشاهده میکنیم، چون که نوروز زرافشان شروع میشود یکم روز. مثلا من خاصتا این را در تقی فانی ناحیه عینی مشاهده کردم. نوروز شروع میشود یکم روز مردها به خانه همدیگر میگردند، مبارکباد میگویند و یک تعبیر زیبای خاص هم میگویند مبارکبادی سری سال ماه نو، سلامتی جوانان شود، ماه بی نقصان شود، بگذار جوانان عمرشان به برکت شود، وطن تنجی شود گفته. همین خیلی یک دعای خاص هم در همه خاندان کرده دست به روی برده می شود و این دعا و تمنیات ایدانه است. البته یکم روز خانه به خانه مردها می گردند و همون نوروزی همون سفره نوروزی است. در دسترخوان سومالک نمودهای شیرینی ها هست، 7 سین و 7 چین رعایت کرده می شود و دیگر چیزهای دستی نان پخته می شود. یک نمود نان تنوک لاچره میگویند، انواع خوردنی خاصی نوروزی هم هست گذاشته می شود. در روز دیگر به خانه های همدیگر زنها میگردند، یعنی که همین هم میگردند و آنها هم نسبت یکدیگرشان تمنیات نیک میکنند. و البته سیرهای نوروزی که مطربان هم هستند، خوشگویی ها هم هستند، کوشش میکنند که سیرهای نوروزی را جالب و خاطرمان گذرانند. و مثلا روزهای دیگری نوروزی، روز سوم نوروزی الکی عین زمان قبل از این دیگرگونه بود، عین زمان روزهای سوم نوروزی برنامه فرهنگی طلبگان مکتب یعنی خوانندگان مکتب برگزار می‌گردد، همه جمع می‌آیند. این نیز به حکم عنعنه در آمده است. روز 4 نوروزی روزهای ورزشی هست، گوشتنگیری می‌شود و دیگر مشق‌های ورزشی از جانب مردم انجام داده می‌شود و بعضا در همین روزهای ورزشی اسب‌دوزی هم برگزار می‌گردد. دیگر سنتی که در زرافشان در عرفه نوروز انجام داده می‌شود و این در تمام منطقه‌های کشور فکر می‌کنم هست، جفت براران هست. جفت براران در یک منزل خاص انجام داده می‌شود و پیش از جفت براران دسترخوان کلان آراسته می‌شود و تمام ساکنان دهه هر چیزی خودشان دارند برآورده به دسترخوان میمونند و مردم جمع می‌آیند، پیش از جفت براران اندک تناول می‌کنند، بعداً با سخن‌های تبریکی رئیس کمیته محله و رئیس خواجگی دهقانی‌ها در آینده چی نقشه‌ها دارند در ساحه کشاورزی ارائه می‌کنند. مردم آگاه می‌شوند و با دعای فاتحه جفت براران شروع می‌شود. جفت براران پیش از شروع شدن چند دانه گندم همچون رمز برکت از جانب
деҳқони солхӯрда ва аз ҷониби деҳқони таҷрибадор пошида мешавад, ҷуфтбаророн шурӯъ мешавад. Баъд аз ҷуфтбаророн ки сайрои наврӯзӣ ҳам ки мегузарад, ин идома меёбад ки ба истилоҳ говхонакунӣ мегӯн. Говхонакунӣ мегӯн ин ҳудуди 14-15 рӯз идома меёбад, яъне говҳои ҷуфтиро омода мекунанд, барои ҷуфт кардан омода мекунанд. Ва ба ҳамин мо гуфтанем ки масалан Зарафшон яке аз минтақаҳое ҳаст ки на ин ки ҷашни Наврӯз, балки тамоми фарҳанги кӯҳани мардуми ориётаборро ҳифз намудааст ва имрӯз ҳомии ҳамин фарҳанги бузурги тоҷикон аст ки зарур аст ки фарҳангшиносон ё олимон бештар таҳқиқ кунанд то паҳлӯҳои ноомӯхтаи фарҳангамон ки ҳамчун падидаи бисёр нодир аст аз ин ҷо ошкор гардад. Зарафшон минтақае ҳаст ки тамоми ҷашнҳои миллии имрӯзӣ, масалан ҷашни Наврӯз бо номи худаш, ҷашни Меҳргон бо номи Иди ҳосилот ҷашн гирифта мешавад бо суннатҳое ки дар гузашта буданд, ҳамун суннатҳо риоя мегардад. расму оинҳои наврӯзӣ ки шумо дар ин ҷо қайд кардед, шояд дар дигар манотиқи мамлакат низ бошанд ё бо буданашон шояд тафовут дошта бошанд? албатта фарқият доранд. Ман ҳозир вақте ки дар бораи оби раҳмат гуфтам, ин дар минтақаи Зарафшон ҳаст. Дар дигар минтақаҳо ба тарзи бояду шояд гӯем ки таҷлил карда намешавад ин суннати наврӯзӣ. Суннати наврӯзӣ дигар дудбароён ҳаст. Ин ҳам дар дигар минтақаҳо ба назар намерасад ё ба назар мерасад ба тарзи бояду шояд, чуноне ки дар Зарафшон ҷашн гирифта мешавад, дар дигар минтақаҳо таҷлил намегардад. Баъд фарқи дигаре ки масалан дар Зарафшон дида мешавад, туҳфа кардан ба духтарҳои номзаддор. Туҳфа кардан дар ҷашни Наврӯз дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Аммо як унсуре ҳаст дар Зарафшон ки дар ин чизҳое ки ман номбар кардам, дудбароён, оби раҳмат ва туҳфаи хостгорон ва ошбараку номбаракон, инҳо бо махсусиятҳо ва бо вижагиҳои хоси худаш дар Зарафшон таҷлил карда мешавад ки ин анъанаҳо дар дигар минтақаҳо бо ин гуна шукӯҳу азамат ба назар намерасад. Фарҳанги миллии Тоҷикистон, умуман фарҳанги мардуми тоҷик, на ин ки Зарафшон, дар умум фарҳанги тоҷик як фарҳанги бисёр ғанӣ ҳаст. Як фарҳанге ҳаст ки аз гузаштагонамон ба мо мерос мондааст ва мо бояд пули хубе аз ин фарҳанг созем ки ба ояндагон тавонем ин фарҳангро интиқол диҳем, яъне бекаму кост. Дар ин ҷода хидматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр назаррас аст ва ҳатто бо кӯшиши он кас худи мо шоҳид ҳастем ки Наврӯз ҷаҳонӣ шуд ва имрӯз ҷуғрофияи Наврӯз хеле васеъ ва густарда аст ва гуфтан мумкин аст ки маҳз дар даврони истиқлолият ҷашни Наврӯз, ҷашни Меҳргон, ҷашни Тиргон, ҷашни Сада эҳьё гардад, яъне ин ҷашнҳо умри дубора ёфтанд. вобаста ба аҳамияти таҷлили ҳамин идҳо мегуфтед. ин ҷашнҳо аз аҳамияти махсус бархурдоранд. Якум аҳамияташон ҳамин аст ки моро ҳамчун миллати фарҳангӣ муаррифӣ мекунанд. дуюм аҳамияти бузургашон дар ҳамин аст ки ҷавононро дар рӯҳияи худшиносиву ватандӯстӣ тарбия мекунанд ва ин ҷашнҳо ҳатто ғосибони моро мафтун карданд бо унсурҳои инсонсозашон, бо унсурҳое ки ба инсонҳо шодӣ мебиёранд, ба инсонҳо фараҳ мебиёранд, яъне монанди он ки торикиро рӯшан месозанд. ҷавонон агар аҳамияти ҳамина донанд ва онҳо ҳам дар рӯҳияи худшиносии миллӣ тарбия меёбанд ва ин бар суди мо хоҳад буд. ташаккури зиёд. бисёр як суҳбати хубу хотирмон буд ки аз ин суҳбат шунавандагони мо, ман боварӣ дорам, вобаста ба Наврӯзи водии Зарафшон маълумоти хуб ҳам гирифтанд. таманниёти шумо дар рӯзҳои Иди Наврӯз ба шунавандагони радиои Фарҳанг. ман кулли мардуми тоҷикро бо фарорасии Наврӯзи оламафрӯз, бо фарорасии Наврӯзи ҷаҳонӣ табрику таҳният мегӯям. ба корҳояшон бурбориҳо хоҳонам. бигзор ин Наврӯзи нав Наврӯзе шавад заминае ба корҳои созанда ва ба корҳои бунёдии мардуми тоҷик бошад. бигзор Тоҷикистони азизи мо чун имрӯз ҳамеша зебою мунаввар бошад ва сулҳу суботу ваҳдати комил ҳамеша дар Тоҷикистони мо пойдор бошад. мардуми шарафманди тоҷик бо дилу нияти гарм ба корҳояшон ҷиддӣ машғул шаванд ва табиати сабз андарсабзи тоҷик аз ин ҳам зебову илоро бошад. боз ҳам ташаккур ва Наврӯзи шумо низ муборак бошад. шунавандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо буданд Аҳмадшоҳ Чурғосиев, номзади илмҳои филологӣ,
آموزگار دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور و صحبت‌ها با شما در برنامه میزان اندیشه. من زیورشاه اکتمشاه بودم. تن صحت و خانه آباد باشید و هر روزتان نوروز باد. نوروز مبارک به همه مردمی همدل، نوروز جهانی، نوروز امانی. باشید به هم یک نظر و دوست جانی، با شهر زبانی، با شکری امانی، با شهر زبانی، با شکری امانی. چو گل در دلی هم با غزلی عشق، آغوش گشاید و هم با بغلی عشق. ریزید به لب‌های محبت عسلی عشق، از باده جمشید به هر یک محلی عشق. نوروز مبارک، نوروز جهانی، نوروز مبارک، نوروز امانی. نوروز بیارید به دلها به نکویی، آرید نفسهای خوش از همدلبویی. از فلسفه عاشقی و پاکیزه رویی، از عرش دل و منزلتی مرتبه جویی. نوروز مبارک، نوروز جهانی، نوروز مبارک، نوروز امانی. چون صلح و امانی است در این بزم و طربها، آهنگی امانی رسد از کار عصبها. نوروز مبارک، نوروز